ассалому алайкум бинандагони арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футбол, хуsusan онҳое ки таваҷҷӯҳ доранд ба бозиҳои Лигаи олии футболи кишвар. ҳамон тавре ки шумо огаҳӣ доред, шурӯъ аз имрӯз рақобатҳо дар Лигаи олии футболи кишвар дар марҳилаи дуюм идома меёбанд ва ҳоло мо гузориши худро аз ҷараёни бозӣ байни дастаҳои Душанбе 83 ва дастаи Хуҷанд пешниҳоди шумо мекунем, ки ин бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ваҳдат бо иштироки ин ду даста бояд сурат гирад. ҳамон тавре ки шумо огаҳӣ доред, бинандагони арҷманд, баъд аз хотимаи марҳилаи якуми чемпионат ба муддати тақрибан 3 ҳафта танаффус буд ва дигар бора рақобатҳо дар Лигаи олии футболи кишвар аз сар гирифта мешаванд. Имрӯз якбора 3 бозӣ баргузор мешавад ва пагоҳ ду дидори дигар баргузор хоҳад шуд бо ҳамин рақобатҳои даври даҳум ки оғозбахши марҳилаи дуюми чемпионат дониста мешаванд шурӯъ мешаванд ва метавон гуфт рақобатҳо дар марҳилаи дуюми Лигаи олии футболи кишвар идома меёбад. дастаи мизбон дар ҷараёни дидори имрӯза Душанбе 83 аст, дастае ки дар марҳилаи якуми чемпионат махсусан дар қисми дуюми он хеле хуб дурахшид ва тавонист дар ҷадвали мусобиқа ҳам мавқеи худро каму беш беҳтар кунад. хуб, ибтидо биёед бо ҳаятҳои ҳар ду даста шинос мешавем. дар дастаи Хуҷанд ба фарқ аз бозие ки дар мусобиқаи ҷоми кишвар доир карданд, имрӯз 4 тағйирот аз дақиқаи аввал ба чашм мерасад ва чӣ тавре ки мо шумо дида истодаем, Маъмур Икромов ба хати дарвоза баргаштааст. Ин дарвозабони бо таҷриба аз дақиқаи нахуст ҳунарнамӣ мекунад, рақами 12 дорад. ӯ футболбозоне ки дар майдон ҳастанд: Фирдавс Чакалов рақами 21, футболбозони дигар Ойбек Абдуғафуров рақами 14, рақами 20 Сироҷ Ҳамроев, рақами 73 Алишер Баротов. дар хати ним муҳофиза Эҳсон Бобоев рақами 28, рақами 70 Абдулмумин Забиров, рақами 23 Санҷар Ихсибоев, рақами 7 Комруни Мирзонажод ва рақами 18 Фатҳулло Фатҳуллоев, рақами 10 бошад Дилшод Бозоров. бо тарҳи ҷойгиршавӣ 4-3-3 шогирдони худро ба майдон баровард Ҳаким Фузайлов, нафаре ки акнун ба ҳайси сармураббӣ бори аввал Хуҷандро дар бозиҳои Лигаи олӣ ҳамроҳӣ карда истодааст. гурӯҳи доварон дар ҷараёни бозии имрӯза таҳти роҳбарии Рустам Нурматов ҳастанд. аз шаҳри Душанбе ба ӯ дар канорҳо Акмал Буриев аз шаҳри Турсунзода ва Хусрави Сидиқзод аз Душанбе кӯмак мерасонанд. довари эҳтиётӣ Насрулло Кабиров аз шаҳри Норак аст. нозири доварон Юсуф Ишматов аз Бохтар ва комиссари бозӣ Пулот Одиров аз Душанбе ба ҳисоб мераванд. хуб, барои шурӯи бозӣ ҳама чиз тайёр аст. мо интизорем садои хуштаки довари марказро дар
ҷараёни бозиҳое ки дар мусобиқаи ҷоми кишвар ин ду даста доир карданд, ҳар кадоме аз ҳарифҳои худ дучори шикаст шуданд, махсусан бохти ҳангомавии дастаи хуҷанд дар баробари куктош бисёриҳоро ҳайронам кард, ба он хотир ки аз ҷумлаи муддаиёни аслӣ баҳри ба даст овардани ин мусобиқа хуҷанд дониста мешуд, вале онҳо натавонистанд дар мусобиқаи ҷоми кишвар роҳи худро идома диҳанд. Хуб, бозӣ шурӯъ мешавад ва ибтидо футболбозони дастаи душанбе 83 ҳоло бо туп қарор доранд. ҳуҷуми аввалини онҳоро мебинем ки тавассути канори чап роҳандозӣ мешавад. Ойбек Абдуғафуров инҷо тупро зада аз майдон берун кард. биёед акнун ба ҳайати дастаи мизбон ҳам истода гузарем. Бояд гуфт дар ҳайати онҳо ҳам ба фарқ аз бозие ки дар доираи мусобиқаи ҷоми кишвар дар баробари Регатадаст дар ҳамин майдон доштанд, бо ҳисоби 1-0 дучори шикаст шуданд ва аз идомаи мусобиқа маҳрум шуданд. ду тағйирот дида мешавад. Хуб, ҳайати пурраи дастаро биёед ба шумо шинос мекунам. Азимҷон Қараев дарвозабони даста аст, рақами 16. Футболбозоне ки дар майдон ҳастанд: Азам Муродов рақами 12, рақами 4 Иззатулло Рӯзиев, рақами 18 Далер Имомназаров ва рақами 15 Алишер Эргашев. Дар хати ним муҳофиза Хуршед Абдуллоев рақами 17, рақами 8 Фарҳод Қосимов, рақами 7 Дилшод Расулов ва рақами 20 Акблей Ҷонс. Инчунин таҳти рақами 26 Явос Ноя Парфайм бозӣ карда истодааст ва рақами 11 Элчибек Рашидбеков капитани даста ба ҳисоб меравад. Нозиршон Ризомов сармураббии дастаи душанбе 83 аст ва имрӯз ӯ бо тарҳи 4-5-2 шогирдони худро ба майдон баровард ки ҳамлагарони даста Элчибек Рашидбеков ва Акблей Ҷонс ба ҳисоб мераванд. ҳарчанд Явос Ноя Ҳафман ҳам футболбози наминалии ҳуҷумкор бошад, вале дар хатти ним муҳофиза ба ҳамдастҳояш кӯмак мекунад. Зарбаи кунҷии аввалин вазъияти стандарти боштоки футболбозони душанбе 83. Инҷо партоби туп ба дохили ҷаримагоҳ сурат гирифт. боз партоби дигар пурраи туп бориса инҷо идома дорад. Маъмур Икромов бо ҳамроҳи муҳофизатгарони даста кӯшиш карда истодааст ин ҳолатро бартараф кунад, аммо аз уддаи кор онҳо набаромаданд. бозёфти туп аз сӯи футболбозони дастаи душанбе 83 аст ва Маъмур Икромов инҷо тупро ба дасти худ гирифта бо ҳамин вазъияти хавфноки навбатиро бартараф мекунад. хуб, тағйиротое ки болотар дар мавриди он ҳарф задем. бояд ёдовар шавем ки бинандагони арҷманд имрӯз Далер Имомназаров бо ҳамроҳии Явоз Ноя аз дақиқаи аввал ба майдон баромаданд. ин ду футболбозе ҳастанд ки дар дидори гузашта дар баробари Регатадаст иштирок надоштанд. онҳо Парвизҷон Ҳомидов ва Коленс Адуханеро иваз карданд дар ҳайати асосии дастаи душанбе 83. дар ҳайати хуҷанд бошад 4 тағйирот аст. дарвозабон Маъмур Икромов ба ҷои Муҳриддин Ҳасанов ба майдон баромад. ҳамчунин муҳофизатгар Хуршед Бекназаровро имрӯз Алишер Баротов иваз кардааст ва дар хатти ним муҳофиза Эҳсон Бобоев ба майдон баромад ба ҷои Ҷаҳонгир Эргашев. ва боз як тағйироти дигар ин Комрони Мирзонажод аст ки дар хатти ним муҳофиза ӯ ҳам ба майдон омад аз дақиқаи аввал ва Наимҷон Иброҳимзода ки ҳамроҳи Эҳсон Бобоев аз дастаи Хатлон ба тими Хуҷанд гузариш карда буданд. дар ҷараёни бозии имрӯза акнун боз ба курсии эҳтиётӣ гузаронида шуданд, махсусан Наимҷон Иброҳимзода ки имрӯз мебинем дар феҳристи иштирокчиёни ҳайати аввалияи даста дида намешавад. ва бозигари дигаре ки гуфтем ба майдон набаромад Ҷаҳонгир Эргашев мебошад. хулос тарҳи ҷойгишаи футболбозони дастаи Хуҷанд дар майдон аз 4 муҳофизатгар иборат аст ва Ойбек Абдуғафуров ки одатан дар хатти ним муҳофизаи дифоӣ бозӣ мекунад, боз ба мавқеи одатии худ хатти дифои марказ гузаронида шуд ва ин тағйироте аст, албатта тағйироти тактикӣ вобаста ба мавқеи бозигарон дар майдон. ҳамин тавр Ҳаким Фузайлов мо шумо мебинем ки боз ин футболбозро ба мавқеи одатии худ баргардонд. нафаре ки дар марҳилаи якуми чемпионат тақрибан дар хатти ним муҳофизаи марказ бозӣ мекард. Дилшод Бозоров ва паси ӯ нодуруст буд. туп то ба Фатуллоев рафта нарасид. ҳоло имконият барои ба аксул ҳуҷум гузаштан буд, аммо Абдулмумин Забиров инҷо қоидаи бозиро вайрон мекунад. дар мубориза бо Элчибек Рашидбеков. биёед такрори ин ҳолатро бубинем. бале, ҳарифро каме пешбо дод Абдулмумин ва ин чиз барҳол дар саҳнаи такрорӣ маълум мешавад. хуб, зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи футболбозони дастаи мизбон. барои иҷро кардани он Дилшод Расулов тайёрида истодааст. партоби туп ба дохили ҷаримагоҳ. як имконияти бисёр олӣ ва зарба ҷониби дарвозаи Маъмур Икромов ба чашм мерасад. ин аввалин зарбаи рости футболбозони дастаи душанбе 83 ҷониби дарвозаи рақиб буд ки мо шумо дар дақиқаи 5 шоҳид шудем. вазъияти воқеан ҳам мушкил барои
муҳофизатгарони дастаи хуҷанд онҳо беаҳамиятӣ карданд ва инҷо ба рақиб иҷозат доданд ки аз дохили ҷаримагоҳ истода ҷониби дарвозаи маъмур Икромов зарба занад ва дарвозабонӣ бо таҷриба бошад аз ӯҳдаи бартараф кардани ин ҳолат баромад. ҳамонтавре ки мо шумо медонем, дар авзонаи гузариши тобистона тағйиротҳои зиёд дар дастаи хуҷанд иттифоқ афтод. Чанде аз футболбозони даста ки натавонистанд худро дар ҳайати асосии даста гӯем мавқеашонро пайдо кунанд, маҷбур шуданд тарки даста кунанд ва ин аввалин зарбаи рости футболбозони дастаи хуҷанд буд. ҷониби дарвозаи рақиб Азимҷон Қараев мавқеи дурустро интихоб кард ва бе ягон мушкилӣ ин ҳолатро бартараф мекунад. Бе такрори ҳолати мазкурро бори дигар мебинем. Дилшод Бозоров ва зарбаи задаи ӯ, дарвозабон инҷо бе мушкилӣ ҷиддӣ тӯбро ба дасти худ мегирад. Хуб, футболбозоне ки ҳайати дастаро тарк карданд. Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа ба дастаи Куктош гузариш кард ва дар бозӣ бар муқобили дастаи қаблӣ худ Хуҷанд дар ҳайати дастаи нав шалакаи ба задани гол муваффақ шуд. Манучер Сафаров муҳофизатгар бошад ба Локомотив Помир рафт. Шарафҷон Солиев ба дастаи Файзканд пайваст шуд. Шаҳром Назаров бошад ба ҳайати дастаи Душанбе 83 омад. Имрӯз ӯро мо дар феҳристи бозигарони эҳтиётии дастаи мазкур мебинем ва Андрей Сидоров ҳамлагари ӯзбекистонӣ тарки бошгоҳ кард ва ба Ӯзбекистон баргашт. Аз маълумотҳое ки мо дарёфт кардем маълум мешавад ки Андрей Сидоров баъд аз он ки дар ҳайати асосӣ ҷо пайдо кард, умуман дар тамринҳо муносибати гӯем ҷиддӣ надоштааст ва он қадар бо хоҳиши тамом дар тамринҳо иштирок ҳам намекардааст. Ҳамин сабаб шуда ки мавқеи худро дар ҳайати асосии даста баъдан дар даврҳои охири чемпионат аз даст диҳад ва ҳамин тавр ин футболбози кишвари Ӯзбекистон ҳайати дастаи Хуҷандро тарк мекунад. Ба ҷои онҳо футболбозони зерин ба ҳайати даста омаданд. Дар ин бора каме бадтар истода мегузарем. Инҷо боз ҳам Хуҷанд кӯшиш карда истодааст ки баъд аз он ки аз аут тӯбро ба бозӣ дарорад, вазъияти хавфнокро соҳиб шавад. Фирдавс Чакалов аз канор тайёр аст ки тӯбро ба бозӣ дарорад. партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. муҳофизатгарони қоматбаланди Душанбе 83 кӯшиш карданд ин ҳолатро бартараф кунанд ва аксулҳуҷуми бозигарони дастаи мизбонро мебинем. Акбле Ҷонс паси ӯ ба Элчибек Рашидбеков, аммо капитани даста ҳангоми коркарди тӯб каме ба иштибоҳ дод ва баъдан як зарбаи бисёр ҳам мустаҳкам аз сӯи футболбози дигари дастаи Душанбе 83, аммо маъмур Икромов боз ҳам дар ҷои худ мавқеи дурустро интихоб кард ва тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. фишори футболбозони Хуҷанд акнун ба муҳофизатгарони ҳариф инҷо эҳсос мешавад. Комрони Мирзонаҷод инҷо дар якҷоягӣ бо капитани даста Фатҳулло Фатҳуллоев ва инчунин футболбози дигар тӯбро баргардониданд. Офсайд нест, ҳуҷумро метавон идома дод. Партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, аммо ҷои имконияти зарбазанӣ барои футболбозони дастаи Хуҷанд даст надод. Абдулмумин Забиров маҷбур мешавад тӯбро ба муҳофизатгарони дастааш баргардонад. Алишер Баротов аз канори чап имрӯз кӯшиш мекунад то ба ҳуҷумҳо пайваст шавад. боз як имконияти дигар, аммо ин дафъа зарба иҷро кардаи футболбозони Хуҷанд хело ҳам баланд аст. хуб, мо шумо имкон дорем аз фурсат истифода бурда рафти ҳуҷуми қаблии футболбозони дастаи Душанбе 83-ро бубинем ва ҳамон тавре ки мебинед зарба берун аз ҷаримагоҳ иҷро карда шуд, вале он аз сӯи дарвозабон бартараф гардид ва баъдан ҳуҷуми ҷавобии футболбозони Хуҷанд инҷо ҳам шоҳиди зарба шудем, лек зарба хело ҳам баланд буд ки тӯба аз майдон баромада рафт. дар бораи онҳое ки гуфтем ба Хуҷанд омаданд, Наимҷон Иброҳимзода муҳофизатгари канори аз Хатлон ва ҳамчунин Эҳсон Бобоев ним муҳофизатгар аз ҳамин бошгоҳ ба ҳайати дастаи Хуҷанд пайвастанд. дар бораи Эҳсон Бобоев ҳамин нуктаро бояд ишора кунем ки ӯ солҳои қаблӣ ҳам таҷрибаи бозӣ дар дастаи Хуҷандро дошт ва дигар бора ба ҳайати дастаи қаблии худ метавон гуфт баргашт. Доир Малодӯстов ки якҷо бо Ҳаким Фузайлиев сармураббии кунунии дастаи Хуҷанд дар бошгоҳи Каганати Қирғизистон як муддат фаъолият карданд, ба ватан баргашт ва ба тими Хуҷанд пайваст. Инчунин Ҷаҳонгир Эргашев ҳам аз дастаи Сайф Спортинг клаби кишвари Бангладеш дигар бора ба ватан баргашт ва фаъолияти худро акнун дар дастаи қаблияш Хуҷанди шаҳри Хуҷанд идома медиҳад. ҳамон тавре ки мо шумо мебинем, 4 футболбози нав ба ҳайати дастаи Хуҷанд пайваст шуданд ва мураббӣ бо таҷриба муҳимтар аз ҳама Ҳаким Фузайлов ки қаблан ҳам ба ҳайси сармураббӣ дар мунтахаби кишварамон ва ҳамчунин дар дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе муддати 1 сол фаъолият дошт.
роҳбари дастаи хуҷандро ба уҳда гирифт ва аз мураббии мазкур интизори хело зиёд аст дар хуҷанд ба он хотир ки таҷрибаи ғании кор дар кишварҳои муштаракулманофеъро дорад ва ҳамчунин дар русия ҳам як муддат дар сохторҳои бошгоҳҳои гуногун фаъолият бурдааст. Хулас ӯ ба ҳайси бозигар ҳам дастовардҳои бисёр намоён дорад ва ман фикр мекунам таҷрибаи ин мураббии 55 сола барои ба сатҳу сифати нав баровардани бозии дастаи хуҷанд шояд кӯмак расонад. ҳоло ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи меҳмонро мебинем, аммо инҷо бисёр зебо бозӣ кардан мехостанд футболбозони хуҷанд, лек ин чизро ба эътибор нагирифтанд ки рақиб метавонад тӯбро аз онҳо ба осонӣ гирад. тӯли ҳамин 10 дақиқа аввали бозӣ бидуни ист дар маркази майдон сурат гирифта истодааст. яке пас дигари вазъиятҳои хавфнок ба вуҷуд меояд ва ҳамин тавр ҳисоб шуда мешавад бинандагони арҷманд ва дар дақиқаи 11-уми рақобат душанбе 83 ба пеш баромад. Акблей Джонс тавонист аз он ҳама гӯем дар ҳамбарҳамие ки дар дохили ҷаримагоҳи дастаи хуҷанд буд ва нофаҳмӣ байни муҳофизатгарон ва инчунин дарвозабони даста истифода бурда аввалин шуда ба тӯб бирасад ва бо зарбаи бисёр ҳам ҳадафманду маҳками худ ба кунҷи поёнии самти чапи дарвозаи Маъмур Икромов ҳисобро мекушояд. биёед саҳнаи такрориро мебинем ки инҷо ҳуҷум чӣ гуна ҷараён гирифт. 4 муҳофизатгар бубинед мавқеи нодурустро интихоб мекунанд. холигии зиёд дар байни онҳо ба вуҷуд омад. аз ин истифода карда тавассути канор партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ равон мешавад. Акблей Джонс пештастӣ мекунад ва дарвозабон Маъмур Икромов ҳам мавқеи худро гузошта ба пеш баромад, вале боварӣ дар ӯ дида намешуд. аз ҳамин сабаб ҳам баъдан каме боз истод ва ин чизро истифода карда Акблей Джонс ҳисобро кушод дар дақиқаи 11-уми рақобат. партоби тӯб ба наздикии ҷаримагоҳ инҷо муҳофизатгарони дастаи душанбе 83 кӯшиш карда истоданд ки ин ҳолатро бартараф кунанд. ва бозигари наве ки ба ин даста пайваст шудааст Явус Ноя бисёр фаъол дар тӯли ҳамин 11-12 дақиқа аввал ҳунарнамоӣ карда истодааст. хуб дар бораи онҳое ки ба ҳайати дастаи душанбе 83 омаданд инҷо ҳам метавон гуфт чанд футболбози нав ба бошгоҳи мазкур пайвастанд. аз ҷумла Меҳроб Азимов аз дастаи Локомотив Помир, Шаҳром Назаров аз Хуҷанд, Аҳтамҷон Рабиев, Мирали Муродов, Баҳром Зоидов, Сино, Абдусамадов, Азиян Ҷозеф Адольф аз Кот-д'Ивуар, Эммануэл Кудиабайор аз Гана ва Явис Ной Парфат аз Камерун футболбозоне ҳастанд ки тоза ба ҳайати дастаи душанбе 83 пайвастанд. яъне мо шумо дида истодаем ки чандин бозигарони ботаҷриба ва чанд легионер ба ҳайати дастаи душанбе 83 пайвастанд ки ин албатта барои боз ҳам тақвият бахшидани рақобатпазирии дастаи мазкур дар миёни бошгоҳҳои иштирокчии лигаи олӣ дар мавсими кунунӣ кӯмаки худро ҳатман мерасонад. ва бозигароне ки қаблан дар ҳайати даста бозӣ мекарданд аз ҷумла Исмоилҷон Алимардонов ба Локомотив Помир, Далер Ризоев, Карим Саидов, Содиқ Мусо, Ари Элиҷа ва Эванс Гбети тарки даста карданд. чанде аз онҳо умуман дар феҳристи даста барои иштирок дар марҳилаи якум ворид шуда буданд, лек дар умум дар ҳайати даста набуданд, мисли Мусо Содиқ, Ари Элиҷа ва Эванс Гбети. Далер Ризоев ва Карим Саидов айни замон футболбозони озод ҳастанд. дар куҷо фаъолият кардани онҳо номаълум аст ва се нафари баъдӣ дар кишварҳои худ қарор доранд. Исмоилҷон Алимардонов яке аз футболбозони босуръати ҷавон ки аз мунтахаби ҷавонони то 19 солаи кишвар аст ба ҳайати Локомотив Помир гузариш кард ва онҷо фаъолияти худро акнун бояд давом диҳад. гузариши навбатии футболбозони душанбе 83 тавассути канори чап ҳамон тавре ки мо шумо дида истодаем тавассути ин канор бештар ба ҳуҷумҳо Алишер Эргашев пайваст мешавад ва инчунин ним муҳофизатгар Хуршед Абдуллоев ҳам дар ҳамин канор аст. ҷуфти ин ду футболбоз тандеми онҳо боис бар он шудааст ки чандин вазъиятҳои хавфнок аллакай тавассути ҳамин канор роҳандозӣ шавад ва боз як зарбаи бисёрам маҳками Явус Ноя берун аз ҷаримагоҳ буд ки мо шумо албатта дидем, аммо Маъмур Икромов тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. воқеан ҳам душанбе 83 бисёр фаъол аст. аз оғози ин рақобат аллакай 4 зарбаи рост ҷониби дарвозаи Маъмур Икромов аз сӯи онҳо буд. ба ғайр аз ҳолате ки мо шоҳиди гол шудем, инчунин пештар аз дохили ҷаримагоҳ як зарбаи дигар ва
дар оғози рақобат боз як зарбаи дигарро дида будем. хулас ҳоло бартари аз ҳисоби ба вуҷуд овардани вазъиятҳои хавфнок дар ҳисоби дастаи мизбон аст. ва ин зарбаи ҷавобии футболбозони дастаи хуҷанд ҷониби дарвозаи рақиб буд ки Фирдавс Чакалов кӯшиш кард ин зарбаро иҷро кунад. тақрибан аз маркази майдон муҳофизатгари канории дастаи хуҷанд ин зарбаро иҷро мекунад, вале ҳамон тавре ки дидем зарба рост ҷониби дарвоза ҳаракат накард. баъд аз иштибоҳи футболбози ҳариф Хуршед Абдуллоев туп ба бозигари хуҷанд гузашт ва ӯ тасмим гирифт ки берун аз ҷаримагоҳ бахти худро як дафъа бисанҷад ва чунин тартиб зарбаи бисёр ҳам қавиро иҷро кард, лек дидем ки ин зарба ҳадафмандона ҷониби дарвоза набуд. ҳамин футболбози бо таҷриба дар маркази майдон Явос Ноя ки мову шумо бозии ӯро бори аввал дида истодаем дар мавсими кунунӣ бисёр ҷолиб сурат гирифта истодааст ва ин чиз кӯмак кард то дастаи душанбе 83 дар маркази майдон зуд тӯбро ба дасти худ гирифта ҳуҷумҳояшро ташкил кунад. Элчибек Рашидбеков баъд аз як бархурд камеосе бардоштааст ва ҳоло ба ӯ ёрии табибони дастаи душанбе 83 зарур аст. дастаҳои мазкур вақте дар марҳилаи якуми чемпионат бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд дар шаҳри Хуҷанд. бози рӯзи 12 июл сурат гирифта буд ва Хуҷанд дар ҳамон бозӣ 1-0 ғалаба кард. голи ягона дар дақиқаи якуми иловагӣ зада шуд. Фирдавс Чакалов муаллифи он буд ва бо ҳамин бозӣ бисёр мушкил ба фоидаи футболбозони шаҳри Хуҷанд хотима ёфт. баъд аз он ки ба Элчибек Рашидбеков ёрии тиббӣ расонида шуд, ин футболбоз ҳанӯзам дардро эҳсос мекунад, вале шояд ба майдон баргардад. албатта иҷозати довари марказро интизор мешаванд намояндагони дастаи мизбон. хуб, дар мавриди мавқеи ин ду даста дар ҷадвали мусобиқа ҳам агар истода гузарем, бинандагони арҷманд Хуҷанд марҳилаи якуми чемпионатро дар ҷои дуюм ҷамъбаст кард. онҳо 19 имтиёз ба даст оварданд. аз 9 бозӣ доир кардаашон 6 ғалаба, 1 мусовӣ ва 2 бохт дар ҳисоби онҳо буд. миёни се дастаи пешсаф Хуҷанд бештар аз ҳама дучори бохт шудааст. Истиқлол боре ҳам шикаст нахӯрда, Хатлон танҳо 1 дафъа мағлуб шуда буд. Хуҷанд бошад бо 2 бохт дар зинаи дуюм қарор гирифт. инҷо имконияти навбатӣ ба вуҷуд меояд барои футболбозони дастаи душанбе 83 ва ҳоло довари марказ чӣ ишора мекунад? биёед бубинем рафти ҳуҷуми футболбозони дастаи душанбе 83ро ки тавассути канори чап гузариши Алишер Эргашев буд, баъдан пасиву ба ҳамдастааш ва ҳарчанд футболбози душанбе 83 зарба зад, аммо ниҳоятан туп ба пӯи ӯ расида аз майдон берун шудааст. боз як кӯшиши дигар ва зарбаи Элчибек Рашидбеков ин дафъа ҷониби дарвозаи Маъмур Икромов. чӣ гуна ба осонӣ футболбозони душанбе 83 имрӯз имконият пайдо мекунанд то ҷониби дарвозаи рақиб зарба зананд. муҳофизатгарони Хуҷанд воқеан ҳам ба иштибоҳҳои зиёд роҳ дода истоданд. ба осонӣ ба рақиб имкон медиҳанд ки ҷониби дарвозаи онҳо зарба зананд ва ин барои даста албатта мушкилиҳои зиёд эҷод мекунад. аксур ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷандро ҳоло мебинем. Санҷар Ихсибоев ӯро меафтонанд ва довари марказ зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад дар ин лаҳза. Азам Муродов дар баробари легионери дастаи ҳариф қоидаи бозиро вайрон кард. биёед такрори ин ҳолатро бубинем.
аммо аз ин саҳнаи такрорӣ ин чизро бо боварӣ гуфтан каме мушкил аст. Ба он хотир ки чунин ба назар расид ибтидо ба тӯб бозӣ кардааст футболбози дастаи душанбе 83 ва танҳо баъд аз он бархурд буд, аммо ба довари марказ Рустам Нурматов ин чиз аёнтар аст. Барол ӯ зарбаи ҷаримавӣ таъин кард ва ин имконияти бисёр олист барои футболбозони дастаи Хуҷанд то ин ки аз ин масофаи наздик кӯшиш кунанд ҷони дарозаи рақиб зарбаи рост иҷро намоянд. Чанд нафар ҳастанд ки метавонанд зарбаро дар сатҳи хело ҳам олӣ иҷро кунанд. Яке аз онҳо албатта Фатҳулло Фатҳуллоев мебошад. Ойбек Абдуғафуров бо истифода аз таҷрибаҳои навин дар футболи муосир кӯшиш мекунад то зовияи диди футболбозони девори дифоии дастаи ҳарифро маҳкам кунад. баъд аз ворид шудани қонунқоидаи нав ба футбол чунин иҷозат ҳаст акнун ба бозигарони рақиб ки метавонанд 1 метр пештар аз девори дифоӣ ҷойгир шуда ба биниши онҳо халал расонанд. Фатҳулло зарбаи хело амоли аст ва гол! ҳамин тавр ҳисоб 1-1 мешавад. Дақиқаи 21 бозӣ ва Фатҳулло Фатҳуллоев сарбони дастаи Хуҷанд, сарбони нави даста тавонист дар ин лаҳза ҳисобро баробар кунад. Бисёр олӣ аз ин вазъияти стандартӣ истифода бурд Фатҳулло ва мо албатта зарбаи олии ӯро борҳо дидаем аз чунин вазъиятҳои стандартӣ. Инҷо ҳам ки тавре ки мо шумо мебинем дар сатҳи бисёр баланд зарбаро иҷро мекунад. Биёед такроран мебинем ду футболбозе ки зовияи диди ҳам дарвозабон ва ҳам девори дифоиро маҳкам мекарда инҷо кӯмаки худро расониданд ва ин аламин навгониҳои тактикӣ метавон гуфт дар футболи кишвар аст ва бисёр хурсандиовар аст ки футболбозони мо ҳам пайваста кӯшиш мекунанд дар баробари он ҳама дигаргуниҳое ки дар футболи муосир ҳастанд, он ҳама таҳаввулот ва навгониҳое ки ҳаст онро пайгирӣ кунанд ва онҳоро гӯем фаъолона дар рафти бозиҳои худ истифода баранд. ҳамин тавр дастаи Хуҷанд бо истифода аз як вазъияти стандартӣ дар дақиқаи 21 рақобат ҳисобро баробар кард ва чӣ тавре ки ман болотар ишора кардам душанбе 83 имрӯз бештар фаъол буд. ҳуҷумҳои зиёди хавфнокро онҳо ба вуҷуд оварданд, вале аз имкониятҳои худ танҳо як дафъа истифода бурданд. Хуҷанд ҳам кӯшиш кард то баъд аз сар додани гол ҳуҷум кунад, вале кӯшишҳои шогирдони Ҳаким Фузалиев он қадар боварӣ бахш набуданд. Танҳо як вазъияти стандартӣ баъд аз он ки Санҷар Иқсибоев афтонида шуд дар наздикии ҷаримагоҳ зарбаи ҷаримавии таъиншударо футболбозони Хуҷанд олӣ истифода бурданд. дастаи Хуҷанд бинандагони арҷманд болотар дар мавриди мавқеаш дар ҷадвали мусобиқа истода гузаштам ки бо 19 имтиёз ҷои дуюмро ишғол мекунад. ҳарифи имрӯзаи онҳо душанбе 83 дар ҷадвали мусобиқа 11 имтиёз ба даст оварда зинаи шашумро айни замон касб карда истодааст ва бояд гуфт як вижагӣ дорад бозиҳои дастаи Хуҷанд дар мавсими кунунӣ. онҳо дар сафар бештар аз ҳама имтиёз ба даст оварданд. ин шашумин бозии дастаи Хуҷанд аст. то ҳамин дидор онҳо соҳиби 13 имтиёз шуданд дар бозиҳои сафари 4 ғалаба ва 1 мусовӣ дар ҳисоби онҳо ба қайд гирифта шудааст. ба фарқ аз бозиҳое ки дар варзишгоҳи бисолагии истиқлолияти кишвар дар шаҳри Хуҷанд маркази вилояти Суғд доир мекунанд футболбозони Хуҷанд. баръакс дар бозиҳои сафарӣ ҳунарнамояшон хубтар аст. дар майдони худ аз 4 бозӣ онҳо 6 имтиёз ба даст оварданд. 2 ғалаба ва 2 бохт дар ҳисоби онҳо ба қайд гирифта шудааст. дар сафар Хуҷанд дар баробари Локомотив Помир, ҳамчунин Файзканд, Хубиста Равшан ва инчунин клуби марказии варзишии Артиш Помир зафар ёфт ва як бозие ки мусовӣ карданд бо Куктош буд рӯзи 22 апрел. ҳарифи имрӯзаи онҳо душанбе 83 бошад. дар бозиҳои хонагии худ соҳиби 8 имтиёз шудааст аз 5 бозии қабле ки шогирдони Нозиршоҳ Ризомов доштанд. дар онҳо 2 ғалаба 2 мусовӣ ва 1 бохт ба қайд гирифта шуда. фарқияти тӯбҳо 7 бар 12. он тавре ки мебинед тарҳи 5 гол, яъне мувозинат инҷо мусбӣ нест барои дастаи душанбе 83. Комрони Мирзонаҷот бо тӯб меафтад, аммо аз ҷои худ боло шуда баъдан кӯшиш кард тӯбро дар ихтиёраш нигоҳ дорад, вале довари марказ қоида вайронкуниро маҳз аз сӯи ҳамин нимуҳофизатгари дастаи Хуҷанд ба инобат гирифт. биёед бубинем. шояд инҷо ба он хотир ки тӯб ба дасти ӯ расид, довари марказ рафти бозиро манъ кард.
бозигари хуҷанд бошад. Дар навбати худ интизор дошт ки довар баръакс пойда вайронкуниро нисбати ӯ ба инобат мегирад. комрон бо тӯб ва боз ҳам инҷо тӯб ба дасти ӯ мерасад ва довари марказ маҷбур мешавад рафти бозиро дигар бора манъ кунад. Рустам Нурматов такраран мебинем. Стоим, не доходим. Внимательно, уйди, правее. Стоим, бля. Что зашли, эй? партоби тӯб аз сӯи футболбозони дастаи душанбе 83 ба дохили ҷаримагоҳ ва агар шумо аҳамият дода бошад зимни иҷро кардани ҳамин вазъияти стандартӣ онҳо бо омодагии махсус бо як таркиборои ҷолиб мехостанд ҳаракат кунанд. ибтидо тӯб ба қисми наздики ҷаримагоҳ ҳаво дода шуд ва баъдан бо партоби сар мехостанд тӯбро ба футболбози дигари худ ба канори муқобил интиқол диҳанд. ҳамин корро ҳам анҷом доданд, вале дарвозабон пешдастӣ кард. қоида вайронкунӣ аз сӯи футболбози дастаи душанбе 83 инҷо баръало дида мешавад ки футболбози дастаи душанбе 83 дар баробари Фатҳуллоев қоидаи бозиро вайрон кард. Далер Имомназаров, Санҷарих Сибоев як илоҷ карда тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ медорад. Абдулмумин Забиров партоби тӯб аз сӯи ӯ ба канор. Фатҳулло дасти канор. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷанд. тӯб дар майдон боқӣ монд. на инҷо акнун пас ба Фатҳулло нодуруст анҷом дода шуд. албатта норозигии Фатҳуллоро ҳам эҳсос кардан мумкин. но агар ӯ як-ду қадам мегузошт мумкин буд ки тӯбро соҳиб шавад ва иҷозат надиҳад ки футболбозони рақиб ба аксулҳуҷум гузариш кунанд. Эргашев партоби тӯб ба сӯи ӯ ба наздикии ҷаримагоҳ. инҷо мубориза идома дорад. Фирдавс Чакалов аввалин шуда ба тӯб расид ва Санҷарих Сибоев бошад наметавонад ки тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. хеле олӣ ҳаракати Фатҳулло бисёр зебо буд. акнун имкон аст барои идома додани ҳуҷум. вазъияти хавфнок метавонад ба вуҷуд ояд. Дилшод Бозоров паси ҷавобии ӯ ба Фатҳулло. идомаи ҳуҷумро мебинем. зарба ҷониби дарвоза ва дарвозабон Аъзамҷон Қараев ин ҳолатро тавонист бартараф кунад. бисёр ҳолати мушкил буд барои ӯ ба он хотир ки се футболбози дастаи Хуҷанд ба ҳуҷум пайваст шуданд. Дилшод Бозоров, Фатҳуллоев ва баъдан Комрони Мирзонаҷот. зарба аз сӯи ҳамин футболбози охирини баён кардаамон иҷро карда шуд, вале дарвозабон тавонист дар ҳолати ба вуҷуд омада ин вазъияти мушкилро бартараф кунад. боз ҳам Фатҳулло бо тӯб. фаъолтар мешавад Фатҳулло ва бо ҳамин бозии дастаи Хуҷанд ҳам тағйир меёбад. Фатҳулло имконияти навбатӣ, аммо рақиб хеле хуб пайхаст кард ки чӣ гуна зуд бояд тӯбро гирад ва ҳамин тавр Фатҳулло инҷо дар наздикии ҷаримагоҳ тӯбро аз даст медиҳад. аммо дар замин хоб аст ҳоло ин муҳофизатгари ҳуҷумкори дастаи Хуҷанд ва шояд ба ӯ ёрии тиббӣ ҳам зарур бошад дар ин лаҳза. на ба ҳар ҳол Фатҳулло аз ҷои худ боло шудааст ва ишора мекунад ки бозиро идома дода метавонад ӯ. биёед бубинем гузариши қаблии ӯро ки дар вазъияти ба вуҷуд омада Иззатулло Рӯзиев муҳофизатгари бо таҷрибаи дастаи душанбе 83 тӯбро аз назди ӯ гирифт. Алишер Эргашев тӯб аз ихтиёри футболбозони дастаи душанбе 83 акнун берун мешавад. хеле хуб бозигарони Хуҷанд дар маркази майдон тӯбро идора карда истоданд. хуб бинандагони арҷманд, ман болтар ишора кардам ки дар як вақту соат се бозӣ дар лигаи олӣ шурӯъ шуд. дидори дастаҳои душанбе 83 Хуҷанд, ҳамчунин Локомотив Помир бо Истиқлол ва Файзканд Куктош бозиҳое ҳастанд ки айни замон идома доранд. Фатҳулло бо тӯб, партоби тӯб аз сӯи ӯ, чӣ гуна имконият ва зарбаи Дилшод Бозоров. ин лаҳза ҳуҷумкунандаи марказии дастаи Хуҷанд имкон дошт ки
ҳисобро тағйир диҳад. Зарбаи задаи ӯ ба сутуни дарвоза расида аз майдон берун мешавад. Бисёр олӣ буд ин ҳаракати Фатулло ва баъдан бубинед партоби олӣ аз сӯи ӯ зарбаро ҳам дар сатҳи баланд иҷро мекунад бо сар Дилшод Бозоров, вале тӯб ҳамагӣ чанд сантиметр агар гӯем ҷониби дарвоза ҳаракат мекард, ин тарафтар ҳаракат мекард, пас мо шоҳиди голи дуюми футболбозони дастаи Хуҷанд шуданамон яқин буд. бисёр имконияти олӣ доштанд футболбозони меҳмон то голи дуюми худро ба ҳадаф расонанд, аммо сутуни дарвоза ин дафъа халал расонид. Фирдавс Чакалов ҳуҷум идома меёбад, партоби тӯб аз сӯи ӯ, лек тӯб аз майдон ҳангоме ки партоб иҷро мешуд берун шуд ва бо ҳамин ё на ба ҳар ҳол фикр мекунам ҷо ишора шуда истодааст ки бояд зарбаи кунҷӣ иҷро шавад. маълум мешавад ки пеш аз он ки тӯб аз майдон берун шавад ба яке аз футболбозони дастаи Душанбе 83 расидааст. Фатулло аз кунҷи муқобил ҳам зарбаи кунҷиро иҷро мекунад. одатан албатта кунҷи дигар барои ӯ гӯем мақбултар аст, писандидатар аст барои иҷро кардани зарбаҳо, бале ҳоло аз ин мавқеъ ҳам ӯ кӯшиш мекунад тӯбро бехато ба ҳамдастаҳои худ расонад дар дохили ҷаримагоҳ. боз як зарбаи дигар аз сӯи Комрони Мирзонаҷод, аммо ҳамон тавре ки мо шумо мебинем Комрон дар иҷро кардани зарба дучори мушкилӣ шуд, махсусан баъд аз садгузории футболбозони ҳариф. Фатулло дуюм бора аз ҳамин ҷо зарбаи кунҷиро иҷро мекунад. аввалиш Акблей Ҷонс ба тӯб расид. боз як ирсоли дигар бораи тӯб, аммо дафъа Фатулло бо тӯб аз зарбаи ӯ ва дарвозабон Азамҷон Қараев мавқеи дурустро интихоб карда буд ва тавонист зуд тӯбро ба дасти худ гирифта аксулҳуҷуми навбати ҳамдастҳояшро шурӯъ кунад. ҳамин ҳолати умумии ҳуҷуми қаблӣ такроран пешниҳоди мо шумо карда мешавад. Фатулло зуд тӯбро қабул кард ва баъдан бо пӯи чап зарба зад. фикр мекунам аз ҳисоби зарбаҳо ҷониби дарвозаи якдигар дар рафти бозӣ баробарӣ акнун дида мешавад, ба он хотир ки тӯли 20 дақиқаи аввали бозӣ футболбозони Душанбе 83 бартарӣ доштанд. ба тӯли ҳамин 10-12 дақиқаи охир Хуҷанд тавонист мувозинатро барқарор кунад аз ҳисоби вазъиятҳои хавфноки ба вуҷуд меомада. қоидавайронкунӣ инҷо сурат мегирад аз сӯи Алишер Баротов, муҳофизатгари канории дастаи Хуҷанд. ин лаҳза қоидаи бозиро вайрон кард. Встаньте, встаньте, в стенку встали! В стенку встань! Давай, давай! Трое, встаньте, трое, давай! Трое, встаньте, в стенку, бля, эй! Трое, встаньте, Санди! Сюда, чуть-чуть, сюда! Правее, правее, еще! Вот игрок, Эксон! Все, стоит! Стоит! хуб девори дифоӣ гузошта мешавад. се тан аз футболбозони дастаи Хуҷанд дар он қарор доранд. зарбаи ҷаримавӣ иҷро гардид, аммо каме баландтар. футболбозони дастаи Душанбе 83 ҳам кӯшиш карданд аз ин вазъияти стандартӣ зарбаро рост ҷониби дарвозаи ҳариф иҷро кунанд. такрорам мебинем ин зарбаи иҷрошударо, вале он тавре ки мебинед каме баландтар буд зарбаи задаи ним муҳофизатгари даста. Фатулло босам дар канори чап. партоби тӯб ба сӯи ӯ, як имконияти дигари олӣ барои ҳамдастааш ва зарбаи бисёр хуберо дидем, аммо Санҷар Иқсибоев ин дафъа натавонист рост ҷониби дарвозаи ҳариф зарба занад. имконияти хуб барои Санҷар, вале ин легионера аз фурсати доштааш истифода бурда наметавонад. Хуршед Абдуллоев паси ӯ ба Акблей Ҷонс. Ҷонс тӯбро нигоҳ медорад. ҳоло пас ба канор Яво меафтад инҷо футболбози дастаи Душанбе 83, аммо дувари марказ ишора карда истодааст ки бозӣ бояд идома ёбад. ҳеҷ асос барои гӯем ба қайд гирифтани қоидавайронкунӣ аз сӯи футболбозони дастаи Хуҷанд дар ин лаҳза набуд. Фирдавс Чакалов
каме осеб бардоштааст мумкин айёри табибон ниёз дошта бошад. баъд аз чанд лаҳза мо метавонем бубинем ки ба чӣ сабаб Фирдавс Чакалов осеб бардошт ва ҳоло дар замин хобидааст. чунин ба назар мерасад ки ҳангоми гузариши Худяво ба ҳар ҳол каме ба футболбози рақиб бархӯрдааст ва ин чиз сабаб шуда то Фирдавс Чакалов осеб бардорад, аммо ҷиддӣ нест, аз ҷои худ боло мешавад ва ҳоло тайёр аст ки бозиро идома диҳад. Рихсибоев хеле олӣ тавассути канор гузариш кард ба танҳоӣ, вале баъдан рақиб дар баробари қоидаи бозиро вайрон мекунад. ба таъсиёти се футболбози рақиб ба осонӣ гузаштани ӯ бисёр ҷолиб буд дар рафтиян ҳамин ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Хуҷанд ва ҳамон тавре ки мо шумо мебинем бозигари бо таҷриба муҳофизатгари марказӣ Иззатулло Рӯзиев қоидаи бозиро дар баробари ин футболбоз вайрон мекунад. Фатулло партоби ту ба сӯи ӯ ин дафъа чандон монанд набуд ва партобро иҷро мекардаи ӯ лек футболбозони дастаи Душанбе 83 дар ин лаҳза бар асари мавқеъро нодуруст интихоб кардан қариб буд ба тури дарвозаи худ голи дуюмро ҳам сар диҳанд ва баъдан Ойбек Абдуғаффоров пӯшноки зарба зад, вале ҳамон тавре ки мебинем зарбаи ӯ рост ҷониби дарвоза ҳаракат накард. дарвозабон Қараев каме саросема мешавад ва инҷо ҳангоми тӯбро ба бозӣ даровардан иштибоҳ кард. на инҷо акнун футболбозони Хуҷанд якдигарро нафаҳмиданд ва тӯбро ба осонӣ боз ба ихтиёри рақиб гузоштанд. албатта як ҳолати таассуфовар дар бозиҳои лигаи олии футболи кишвар ҳамин аст ки дастаҳо вақте чун тӯбро ба даст меоранд дар зудтарин фурсат боз онро аз даст медиҳанд. яъне иштибоҳ болои иштибоҳ сурат мегирад ва фикр мекунам дар пайи ин бояд ҳатман бештар кор кунанд. инҷо фишори футболбозони дастаи Хуҷанд қариб буд боис бар он шавад ки рақиб тӯбро аз даст диҳад. дар баробари ин ҳоло Фатҳулло қоидаи бозиро вайрон мекунад. Азам Муродов дар ин лаҳза баъд аз қоида вайронкунӣ аз сӯи Фатҳулло Фатҳуллоев афтид ва бубинед боз ҳам иштибоҳ ҳангоми ба бозӣ даровардани тӯб. Санҷар Рихсибоев тӯбро қабул кард. на имконияти олӣ буд барои ӯ, лек ҳамин аз нигоҳи техникӣ дуруст коркард накардани тӯб боис бар он мешавад ки чунин фурсатро аз даст диҳад ин футболбоз. хеле хуб дар маркази майдон инҷо тӯбро Эҳсон Бобоев ба ихтиёри ҳамдастояш бармегардонад, вале ӯ ҳам ҳамагӣ барои чанд сония. Сироҷ Ҳамроев муҳофизатгари марказӣ инҷо тӯбро ба футболбозони хатти ҳуҷуми даста партов кард, лек аз ҳамдастояш касе инҷо тайёр набуд ки тӯбро соҳиб шавад. Абдулмумин Забиров, Ойбек Абдуғаффоров, Васиу Баканор думаи ҳуҷумро мебинем. Фирдавс Чакалов наметавонад дар ин лаҳза тӯбро дар майдон нигоҳ дорад ва ҳамчунин паси ҳамдастааш низ каме суръаташ баландтар буд. Сироҷ Ҳамроев мазарат Санҷар Рихсибоев буд ин муҳофизатгар дар ин лаҳза мебоис каме
албатта буди хатар бошад ва ҳама ҷиҳата ҳама чизро ба ҳисоб гирифта паст диҳад ба ҳамдастааш чун сурати партоби ту ба сӯи ӯ хело баланд буд аз ҳамин сабаб дидем ки ҳамдастаашро дар майдон нигоҳ дошта наметавонад. Алишер Баротов фоло ба Акблей Ҷонс кӯмак мекунад то омадани духтурони дастаи Душанбе 83. шояд дар пӯи ҳуҷумкунандаи дастаи Душанбе 83 раккаши дида шуда бошад ки натавонист бозиро идома диҳад Акблей Ҷонс. Фатулло аз фурсат истифода карда инҷо ба ҳамдастояш маслиҳату машварат дода истодааст то дар ин ё он ҳолат чӣ гуна бозӣ кунанд. Илчибек Рашидбеков бошад дар навбати худ назди сармураббии даста рафта мехоҳад дар ин лаҳзаҳо албатта аз ӯ дастур супоришҳои судманд гирад. Алишер Баротов, Дилшод Бозоров, думаи ҳуҷум Комрони Мирзонаҷот пасиё ва инҷо дарвозабон Азамҷон Қараев албатта амалиш ба тур расид ва тавонист ки тӯбро ба дасти худ гирад. зуд хуҷанд ҳуҷуми навбатии худро шурӯъ мекунад. Фатҳулло хело хуб тӯбро қабул кард пасиё ба марказ Комрони Мирзонаҷот инҷо боз ҳам ба иштибоҳ роҳ медиҳад ва тӯб ба осонӣ аз ихтиёри ӯ берун мешавад. Эҳсон Бобоев, Фатулло Фатуллоев идомаи ҳуҷумро мебинем. Дилшод инҷо танҳо буд албатта ӯ, вале метавонист баъд аз қабули тӯб каме интизор шавад омадани ҳамдастояш, лек ин корро ҳам карда натавонист Дилшод Бозоров. Оида вайронкунӣ аз сӯи Акблей Ҷонс ба чашм расид. бояд аз ҷои дигар аз ҳамон мавқеъ ки қоидаи бозӣ вайрон шуд бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. биёед бибинем. Сироҷ Ҳамроев тавассути ҳамин садгузори худ халал расонид то ин ки ба тӯб бирасад ва ҳамин чизро ба эътибор гирифт овари марказ. Эҳсон Бобоев на инҷо паси додаи ӯ ба ҳамдастояш рафта намерасад. Эҳсон боз ҳам тӯбро қабул мекунад. ӯ чун плеймейкер чун нафари бозисоз бозиёро дар маркази майдон ҳаракат карда истодааст ва албатта саҳми ӯ дар ташкил кардани ҳуҷумҳо хело бузург аст. офсайд ба қайд гирифта мешавад ба назарам. партоби тӯб боло ба дохили ҷаримагоҳ футболбозони дастаи Душанбе 83 кӯшиш карда истоданд тӯбро соҳиб шаванд. Элчибек Рашидбеков бисёр фаъол аст ва бубинед чӣ гуна зарбаро ҳам иҷро мекунад ӯ.
пушноки кӯшиш кард ҷониби дарвозаи маъмур Икромов зарба зада бахри худро санҷад, вале зарбааш рост ҷониби дарвоза ҳаракат накард. ин дуюмин чунин зарба дар ҷарояни бозии имрӯз аст. пештар аз ин Ойбек Абдуғафуров муҳофизатгари марказии дастаи Хуҷанд ҳам ба ҳамин тартиб кӯшиш кард зарбаи худро иҷро кунад, вале ӯ ҳам муваффақ нашуд. чанд сонияи дигар боқӣ мондааст то анҷоми вақти асосӣ дар қисми якум. шояд довари марказ то 2 дақиқа вақти иловагӣ ҳам замъ кунад ба ҷарояни қисми якуми бозӣ. на инҷо боз ҳам нофаҳмӣ байни футболбозони Хуҷанд ва онҳо тӯбро аз даст медиҳанд. Елчибек Рашидбеков 1 дақиқа ба мо ишора шуда истодааст ки ҳоло илова шуд. Акблей Ҷонс қоидаи бозӣ вайрон шуд. ҳасби футболбозони меҳмон. биёед бибинем ҳолате ки қоидаи бозӣ вайрон шуд аз сӯи Эҳсон Бобоев дар баробари Яво будааст. Яво дараш ва фикр мекунам баъд аз иҷро кардани ҳамин вазъияти стандартӣ ба пуррагӣ гӯем хотима ёфтани ҳуҷуми футболбозони дастаи душанбе 83 садоишта ки довари марказ ҳам баланд мешаваду қисми якуми рақобат байни ин ду даста хотима меёбад. он хотир ки 1 дақиқа илова кардаи ӯ ҳолакай хотима ва дақиқаи дуюм ҷараён дорад. зарба рост иҷро карда мешавад ҷониби дарвоза, вале ҳамон тавре ки мебинем зарба хело ҳам баланд ва аз майдон берун шуд. ҳамин садоиште ки довари марказ Рустам Нурматов баланд шуд ва ӯ ҳар ду дастаро ба танаффус даъват карда истодааст. Haydi.